Ина пеши чашми худтон мепурсем, ки авиакасса чанд мега, барое ки шумо нагӯем, ки пеши худшон мегӯянд. На сегодня билет Москва Душанбе есть? 34 600 рублей, да? А на завтра сколько стоит? 31 тысяча, да? А самый дешевый в этом месяце? А сколько стоит? Спасибо. Хай, ина чӣ хеле ки дидем, барои ҳамин рӯза 24 600 рубл гуфт. Бояд ки овозош дар микрофон омада бошад. Ва барои пагара 31 000 гуфт ва ай ҳама арзонаш 24-ум числода, ки 22 000 рубл. Бародаронум, чие ки ҳамин мегам, мо ҳамро шумо мегем. Инам хеле, бародаронум, лайк шатақадам даҳаниш бизанед бошед. Бародаронум, ини ако, ини акарам, мақсад, самолёти Москва Душанбе хардаги ҳаҷон. Ака, чанд рӯз пеш харди, акаҷон, худо? 4-5 рӯз пеш. 4-5 рӯз пеш самолёти Сомон Айр, 20 кило багаж, 7 кило ручной. Ака, чанд сум харди, ака? 27 500. 27 500. Мақсад, бози чанд сум гуфтестиян? 31 000. Мақсад, ки дастрашонда қиматтар, зарани бигирам, хубтара. Арзонтар, мақсад. Билета ҷо харди, акаҷон? Через интернет заказ кардем. Бале, через интернет ҳам мешава, лекин ҳамин бисёриёш мара мегӯянд, ки ай Авиасалес бихарем, ай Туту бихарем ё ки ай Душанбе 24. Худат именно ай кадом программа харди, ака? Сад аст, аями дамаде будам, кор мекунам, касса, касса 88 аями касса бувария. Занг заде, мақсад, электроник? Электроник занг. Бале, акаҷон, нигоҳ кунеда, шуморо ҳозир мерем, вақти регистрация ман иншалло анҷа даям, то қа билетона метен, духтуртона нишон метен, шуморо билет намепурса, чтоб главный ҳаму база даинда боша. Бале, акаҷонум, духтурша дар ҳамиҷа спурди, ака? У тараф шуда, у тараф, у тараф шуда. Чанд қадар тайёр шуда, ака? 3000 гирифтан, байни 2 соата гирифтан, тайёр. Бале, пеш 2750 буд, ҳозир 3000 шуда. Я ҳамина расчётошона бигирам. Мақсад аст, ҷо одамое ҳастанд, ки бо ёрдам мекунанд. Не, ака, тоҷикорам бисёр ама аэропорта мегӯям, тоҷико гирифта не. Ягон ҷои тиндиш надорад, лишний бор надори, ака? Ягон чи лишний, багаж ҳам 20 кило гуфтагам, 100 грамм зиёдтар дорад. Не, нигоҳ када, акаҷон, то 500 грамма ҳисоб намекунам. А 500 грамм ки зиёд шид, 1 кило да мегирӣ, ака, баша ҳисоб намекунам. Хай, подписчикои мада чӣ гуфтане, акаҷон? Подписчико ама подписаться кунед, лайка буҷихел, ака ба шарта бузад, ака Абдуллора дастгирӣ кунед. Гап нест, ака. Салом алейкум, акаҷоном, хуби, тенҷи? Худат билета чанд харида буди, ака? 4 рӯз пеш. Акаҷоном, ай кадом авиакасса харид? Ай ҳамин аэропорт омадӣ, худат зарране гирифтӣ. Ҳамн кадоме ки наздик боша, лучше биёя, ай ҳамин аэропорт худаш бигира, ки уверен мешаванд. Бовар мекунӣ, ака, як кас нависта, мега, авиакасса 88 харида, мега, ҳамн надёжная ин касса официальная аэропорт, ягон каса фиреб намекунад. Чанд сола аями мегирем, электрони мегирем, хушку мерем. Не, ака, дав даври мошеннико неста, ака. Ӯ мошеннико дуруст ҳифз мекашанд, ака, баъзан фалсафикарӣ мекашанд, ака. Мақсад, давлатам ҳар як Тоҷикистон ҳам Россия, мақсад, кадом лишний. Ина ман худам, акаҷоном, видео мекунам, метарсам, ки як каса мумкин биё, паспорта рӯи ки билета бигирам. Медонам барои чи, акаҷон? Барои ки ман ба худам официальный каса надорам, ҳақ надорам, ки бигум, биё, билета бигирам. Номрои худро ки иброҳим кардим, ай ҳамун билет. 65 60 мемонам, 02 94 ё ки апай Зарина во, ки авиакасса дорам, чтоб если чо мада проблема шава, о авиакассаи официальныян ё возврат кунанд, ё ки пулшума. Мақсад, шукронаи Аллоҳ, аввал иншоаллоҳ, ягон одам возврат нашуда, ака. Мақсад фоиза гирифтем, ҳисоб соат қоида супоридем, 2 соат роҳ надорем. Чӣ гирифтем, 18 кресло насиб бошад мерем. Гап нест, акаҷонам. Иншалло бо ҳам представителҳои шинос ҳастай, ҳам бо дрон мақсад ягон чиза нафаҳмиде, ман номрои дастии хидмат, ман именно ҳамон одамои дар номрома метавонам, номрое ки дар комментария мемонад, мақсад чӣ бигам, шукрата гирифтагим ки чтоб звоноком дар ҷавоб диҳам, ман телефон гирам, номроро ба мардум бирасонам. Баъде ки ӯ одаме ки билет гирифт, баъд номроам ҳозир ман номрои дастима дастон метам. Чӣ чӣ гуфтани подписчиком дар канал ака дастгирӣ подписаться Ромиш Ислом бародар хай шумо тамошо мекунем, биё на ман мерам қафои ман хезем, биён зангирӣ, биён сағира ҳамқалаи шумо дар Россия мурдам. Шумо намемред. Акаҷонум, иншалло там зангирӣ мегирӣ ака? Не, ман зан дорам ака, ӯро даъват кардам ки биё бирем сағира, мурдем аҷаб. Тоҷикистон ва пеша ҳамин кори мо барои ватан обод шидан не? Боши ака. Баротон бахт боше. Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдулло ТЖ. Хубе, созе, бародаронум, ҳаматона дӯст медорам ки комментариҳои беҳтарин менависе, лайк мемоне ва чӣ бигум, подписаться мекунед, видеои моро ждать мекунед. Боше, бародаронум, салом алейкум ака, миёи камерада. Хуш омадӣ акаҷонум ба канали Абдулло ТЖ. Аслан ҳамҷа ҳама подписчикон тамошо доранд. Салом барои подписчикои. Гап нест акаҷонум. Мегуфтанд ки качествои звук безеба, ина бо чиста барои подписчикон микрофон заказ кардем ки мақсад звук шурӯъ бурава акаҷонум. Билети Москва Душанбе хариди ака? Сомон Айра? Сомон Айра. Ҳами бегаҳда. Бегаҳда. Соатҳои 8 сар мешава, 8:45 иншаалло. Иншаалло. Чанд хариди ака? 24000, 25000 да почти, 24980. Эхе арзон акаҷонум, мақсад чанд пеш хариди? Барои ки ҳозир 33000 мегам. Ман я 10 рӯз пеш харида гирифтам. 10 рӯз пеш харида будӣ, ай куҷо хариди ака? Ай Внуково харидам. Ай Внуково, ай апай Зарина, мақсад ҳаму авиакассае ки мо дар комментариямо мемонем. О, шумо ман ай худа дидам. Худ ай Шерметовара мемонем, худ ай Внуковара. Лишь би мақсад мо интересовать мекунем ки кадом авиакасса арзон мегану мардум билета бигиранд, наган ки мо ай ҳамиё харидему қимат буда. Не, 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 туги ҳами худа гуфти чанд қай дер бихарӣ, барвақт хари, хари соза, агар ҳамрӯз бихарӣ, ҳами ти гуфтам мо гап нест. Гап нест акаҷонум. Иншалло омади духтара спорди, баъди 2 соат тайёр мешаванд. О, баъд 2 соат тайёр мешаванд. Насиб. Регистрация куниш барои мардуми тоҷика ягон грамм қиндӣ надорад. Не, не, ҳама 100%. Гап нест, любой кас метавонад биёй ина Абдулло. Гап нест. Ҳамҷа да бошем, мақсад ёрдам мекунем, набошем. Любой хел ёрдам мекунад, гап нест. Дар ҳамаи аэропортҳо шиносомон ҳастанд ки ёрдам мекунад, ягон ҷои қиндӣ надорад. Ва иншалло ки бо худам гусел мекунам акаҷонум, ҳамҷа даям. Дар ҳами чӣ тамошо мекардам дар Ютуб, одамо ҳами хел меомаданд, ман бовар фикр мекардам ҳамаш постройка не, на самом деле вачи мехӯрдам, дидам гап нест. Квартирамо 4 километр на самом деле хизмат мекардам. Гап нест акаҷонум. Ва камтарак мақсадам ё савол метиҳам акаҷонум. Ман ростӣ ёдам мебироям, не ки ҳами блокнота я пашка пеши рафтан подарка кардагиай. Ман ҳамаи саволошонро навистагим, я маълумотшон метам. Иншалло хита худам гусел мекунам ака. Гап нест акаҷон. Ва як бор дига бародаронум бисёр дар ҳамин масъалаи Душанбе дастрочни мепурсен. Дастрочни биён ҳамин рӯз ё ки ба пагара 29200 то 34 тара меоед. Мақсад ки чӣ хеле яке вазъияте мешавад ки бояд ки ҳамин рӯз биёен ва ҳамин рӯза ё ки пагада бигирен, ай 29200 то 34000 рубла мегирем. Москва Душанбе самолёти Сомон Эйр ай Домодедово Душанбе ва то 17-ма ай 24400 то 27700 ки ҳар числош ҳар хел разница мекунанд. Бо кадомет ки мақсад кадом числоиша гуфтанӣ боше, ман ҳар як комментариям дар ватсап ман ё ки номроам мемонам ё ки авиакассаҳоро мемонам ки одамои надёжниянд, метавонед занг занед пурсе ва ҳамаш одамои надёжниянд. Шукронаи Аллоҳ то ҳамин рӯза ҳамин одаме ки роӣ кардем ягонташ нагаштиянд. Ва ай 17 то 23 23 23500 ва ай 24 то охири моҳ 22000 22500 самолёти Сомон Эйр ки 20 кило багаж мумкин ай 7 кило ручной Лишний груз шава, яъне за килош мегира самолёти Сомон Эйр, як кило ки зиёдтӣ шава, 385 рубл сари килош мегирад. Ва ай Москва Душанбе только Домодедово Внуково мепара, ай Домодедово ҳар рӯза аст, ва ай аэропорти Внуково як ҳафтада як бор самолёти ЮТР мепара, ки сеюм, даҳум, ҳабдаҳум, 24-ум да мондагианд, ва сеюм даҳумаш монда тамом шудага, уже ҷо нест барои пассажироя, ва ҳабдаҳумаш 23500, 24000 фурӯхтестиянд, ва 24-умша 20500 то 21-м, то 21000 бародаронум. Ва июлда якуму ҳаштум числош да сар додагиянд. Зарани бигирен, хубтар, ай мақсад арзонтар. Чӣ хеле ки медонем, мо бисёртар ваъда додем, ки ҳар моҳ рейси прямой сар медоданд. Моҳи апрел сар доданд, моҳи май сар доданд, 13ним, 14, 14ним да, ва ин моҳ да сар надоданд, бародаронум. Зарани бигире, ҳамиам арзонтар, прямой Душанбе хубтар, ки 4 соата мерасе. Ва якуму ҳаштуми июлда ай 18 то 19 000 рубла, ки 20 кило багажа, 5 кило ручной, аэропорти Внуково, ки ин Сомон Айр нест, и дига компания, дига самолёт, самолёти ЮТР. Ва сеюм числое ки парид, мо рафтем ҳамҷа, пассажироя провожать кардем, як килошон ки зиёд буд, уже 5400 рубл гирифтанд. Стараться кунед, ки камтар боша ё ки зиёд боша, лучше чем 20 килои дига бигирем, ки 5400 рубли дига меспорем, бародаронум. Бисёриётон медонам, ки дар масъалаи Москва Ӯзбекистон интересовать мекунед, чӣ хела хелам ҳаррӯза одамо рафтестиянд, мақсад ягонташонда проблема нашидай. Ва Москва Ташкент почти бигем ҳаррӯза ҳасте, ки ай 7 то 10 ҳазорро мехаранд Москва Душан, Москва Ташкент билетоша. Ва ай Ташкент то границаре 120 километр, ки ай Ташкент границаи Хуҷанд мерава, ва ай Ташкент то Душанбера бигем 470 километр то Душанбера. Ва чӣ хел бигем, ай Ташкент то границара якним ду соат раҳай, ва ай Ташкент то Душанбера 7 саат раҳай. Агар ки мақсад, чӣ хел бигем, ай Ташкент бо Душанберам самолёт ҳаста, ки ай Ташкент Душанбе самолёти Сомон Айр мепара, ки як саата рай. Баъде ки дар Ташкент фуромадем, як рӯз пас ай билетҳои Ташкенту Душанбе як рӯз пас ҳаррӯза ва 2 рӯз пас ҳар хел рейсош як саата мераса, ки Ташкенту Душанбе 8-9 ҳазор рублай. Метавонед, ки мақсад Москва Ташкент, баъдан ай Ташкент Душанбе самолёт қати бирем бе ягон проблема. Ва Москва Термиз, чӣ хеле ки мо дар ҳар як видеомон мегем, ки Москва Термиз, Қарши, ин шаҳрҳо наздиканд дар Душанбе, бисёр мехаранд билетошонро. Ҳар як видеомонда мо эълон мекунем, ва билетошонро гирифтаган то ҳаштум, 15-ум числода мондагиай Термиз, ки ай 11 болои Москва Душанбе. Қаршишам ҳамхе 12-ум числода мондагиай ай 10 000 боло, 15-ум, 16-умда регулярный рейсоша. Чӣ хеле ки медонед, Ӯзбекистон рейсҳои чартерӣ мемонад ва рейсҳои прямой, ки чартериш арзонтарае. Ва монем, чартериш арзонтарае ва прямойиш камтар қиматтарае, ки 11, 12 ҳазорае дар 15-ум, 16-ум число, то 13 ҳазорам фурӯхтестиянд. Ва дар масъалаи бисёриётон кӯдак, мақсад мегӯем, кӯдак чӣ хелай, Сомон Эйр то 2 солара иним касе 88 хидмон ба дасти хидмон кӯдака овардем. Чӣ хеле ки видеои пешинара тамошо карда будем, апашкара роҳӣ кардем, ва баъдан кӯдакша то 2 солара 600 рубл гирифтанд. Ай 2 сола боло кишид, то 12 сола 50% меган, ҳисоб-китоб 55% мешавад. Мақсад ҳамиқа рафтотона бигирем, ки вақте омадем, подводить нашавед. Ва Ӯзбекистон самолётҳое дорад, ки то 2 солара 10% мегирад, ай 2 сола боло кишид, 100% мегирад. И ҳар як самолёт ба худаш ҳар як функсияи худша дорад. Ҳамеш дар рафтотона бикунем. Мо мегӯем, дар Сомон Айр ай 2 сола то 12 сола 50%. Занг мезанем Ӯзбекистон, мегӯем, мегӯям 100%, мегӯем, чӣ хеле гуфта буданд. Ҳамиёшона худтон расчётона бигиред. Ва ҳастанд самолётҳои Ӯзбекистон, ки то 2 солая 10% мегирад, ва ҳастанд самолётҳое, ки то 2 солара пул намегирад. Ай 2 сола боло кишид, Ӯзбекистон 100% мегирад. Ва имина ҳамин саволое, ки шумо метен, ман медонам, оли дар бораи Москва Душанбе гап задестам. Ва бисёриётон мақсад моро мегӯянд, ки ира кӯдакҳоро медона, ай мо ҳечи фоидатон нараса, ҳамун расчётона мегирен, миен, ҳамуш хуб неста, акаҷону апаҷону. Ҳамое ки расчётона мегире, меое, мо фоидамон нараса. Шумо медонед, ки билет 29 200 то 34 таи дастрой шуда, ҳамра расчётона мегире, ҳамеш бас аймода, ки шумо мақсад биен, лиш би билетона бигирем, бирем. Дар масъалаи ай Тоҷикистон омадан гав мезанем. Дар масъалаи Душанбе Москва моро мепурсем, авиакассора моро стараться мекунем, ки як хабари нав шававу дар шумо хабарҳои нав расонем. Ва Душанбе Москва самолёти Юта чӣ хеле ки айвунуко аз 3-юм, 10-ум, 17-ум, 24-ум, 1-ум, 8-уми июл одам мебара, ай ӯ тараф 11-ум, 8-ум, 25-ум, 2-юм, 9-ум число да, яъне ки ҳар як числои бурд пагаш да одам меёра. Ва нархоша авиакассаҳо гуфт, мо да қиматтар гуфтанд. Ман намехоҳам нархшона бугум, шояд ки мақсад проблема шавад, лекин қиматтар ай ҳами самолёти ЮТр рейси прямой. Может, ай Тоҷикистон бихарен, арзонтартон биғалта. Чо кади, ака? Ягон чи гав намезани видеода? Москва Хуҷанд намепара, акаҷонум, фақат Душанбе мепара. Не, не, Хуҷанд рейс нест, ака. Алейкум салом, хуби, тенҷи, ака? Касе 88, акаҷонум, уна ҳа Сомон Ай Москва Душанбе мепара. Бале, акаҷон, билета гирифти, ҳамҷа дембон 84 нафаҳмидӣ, пур мекунем, ака. Бахшиш, ки дар вақти видео бои бародаро гав задам ва ҳамё қиматтаре, мо ҳаққи гавзанӣ надорем, проблема нашава гуфта. Охирои мо да ай дигар шаҳрҳо ба дигар шаҳрҳои Россия меояд, яъне ай Кӯлоб, Хуҷанд ба дигар шаҳрҳои Россия, ки Волгоград, Питер, дигар шаҳрҳои Россия меояд, ки аз 38 000 то 40 000-а авиакассаҳои Россия мега, бародаронум. Душанбе через Узбекистон ҳам бисёриҳо мепурсанд, ки билет гирифтагиан иҷозат ҳастай. Барои заминиш, то ҷое ки мо пурсидем, заминиш қати иҷозат нест ва метавонанд, ки аз Душанбе ба Узбекистон самолёт қати бидроянд ва ай Узбекистон ба Москвара бидроянд, ки нархи билетоша ай 55 то 55 ҳазора авиакассаҳои Москва мегӯянд. Мо чекра ки мепурсем, ҳамуро мегӯем, бародаронум. Ва морам ҳаққи билетфурӯшӣ надорем, морам стараться мекунем, ки авиакассаҳои официальный битем. Шумо бисёриётон билет мепурсе, мегӯен, ай программа мехарем. Бародаронум, последнее время ҳами рейсҳои Узбекистон отмена шидест. Программа мехаре, отмена бо даводав. Ай ӯ авиакассае ки мехарем, мо дар комментария мемонем, ё ки ай аэропорт, ё ки ай территориётон ай авиакасса бихарем, ки чтоб если чо отменить шава рейстон, бирем пултона возврат карда тонем. Ва ай программа ки харидем, даводавш бисёртар ай. Мақсади мо ҳаме ай. Через Узбекистон гуфтем, ай 55 то 58 ҳазор рубла, яъне ки ай Тоҷикистон ба Россия омадан, Москва Узбекистон граница. В общем, бисёре одамо мехоҳанд, ки туда обратно Тоҷикистон бихаранд. Сомон Эра то ҳозира бидан авиакассое ки харидан самолёти Ютера, ай Тоҷикистон овардан, бидан авиакассое ки Уралский одам овардан, СМ одам овардан, лекин самолёти Сомон Айра то қай ҳамун Тоҷикистон худаш фурӯхтестиян. Ман надидам, ки Сомон Айра ай тараф харида бошанд. Агар ки ягон кас ки мегирифт, мо шуморо хабардор мекардем. Ва туда обратно, в общем, бисёр одамо мехоҳанд, ки ҳақсад туда обратно бигиранд, только Узбекистон граница метавонанд, ки ай тараф рафтан нархоша дар аввали видео гуфтем. Ва ай ӯ тараф омадан аз 35 000 то 40 000-а иҷозат додагианд, ки тоҷико Узбекистон бираванд ва Узбекистон биёяд, то 40 000 рубла. Инем хали нарх навай. Акаҷонум, як бор дига меёй. Ай подписчикои мара чӣ гуфтани хайхида? Ман гуфтанем, ки любое время метавонед дар ҳамин адреса кунед, чӣ хизмате боша, обращаться мекунед. Ай шӯхӣ берун накард, қасам хӯрданам ин мисол ҷои чӣ нест, да гапам ҷавоб метиҳӣ, обращаться мекунӣ, корот буд мешава масалан. Иншалло, акаҷону, ту барои ман ҳамин Тоҷикистон дар раст як видео мекунӣ, ки ман ба подписчикон нишон тиҳам. Ман иншоаллоҳ, насиб боша, ман лично худам видео мекунам, лично ҳозир номрои ватсапта мегирам, мепартом. Ту бояд мегирӣ, дар видео мепартӣ. История мекунем. Чи чисто Ютуб по-мужскому, от души. Гап нестай. Накардагӣ Ман ҳарчи. уважать мекунам ҳама одамеро, ки комментариҳои беҳтарин менависад. Ҳастанд одамое, ки мара ҳақорат менависанд, ман удалить мекунам, акаҷоном, фикр ки Не, не, намефаҳмам да. Манам аввал якум дидагӣ бим тира, ман фикр кардам, то ман омадам, надидим. 85% мардакое, лекин 15% иҷа хоҳаро, апо, модарои мо. Тоғри. Шумо ҳақорат мекунед, шумо ҳақорат мекунед. Ман ҳам апа дорум, чорта хоҳар дорум. Ҳамин кор дар кор нестай, ҳамин ҳақорат. Як хоҳар дига мебинам, мега: «Бин, тоҷик, тоҷик хиша пас мезанад». То ҷое ки стараться мекунем, мо ҳам дастгирӣ мекунем. Натонем, мегӯем: «Ина шиносомон ҳастай, ҳавоёда муроҷиат кунем». Лекин ҳамин тоҷик, тоҷик ки хича худаш мебардорад, не, ака? Тоғри. Гап нестай, ҳаматон бошед.